агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки ба зидди раҷабалӣ дӯстов сардори дастгоҳи алоқаи махсуси махфии зершӯъбаи алоқаи комиссарияти ҳарбии вилояти хатлон бар асоси моддаи 247 қисми 3 банди а кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми қаллубӣ ба маблағи бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда ин парвандаро барои тафтиш ба дасти сарпрокуратураи ҳарбии ҷумҳурӣ супоридааст. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, дӯстов раҷабалӣ дар вазифаи сардори дастгоҳи алоқаи махсуси махфии зершӯъбаи алоқаи комиссарияти ҳарбии вилояти хатлон кор карда, дар давраи фаъолияти корияш бо истифода аз ваколати хизматӣ бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ аз шаҳрванд а барои аз хизмати ҳарбӣ озод намудани бародараш маблағи 22 000 сомонӣ талаб намудааст. бино ба ин манбаъ дар натиҷаи чораҳои оперативии тафтишотӣ дӯстов баъди бевосита талаб кардан ва гирифтани маблағи 22 000 сомонӣ аз шаҳрванд а дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуд. аз ӯ маблағи 22 000 сомонӣ ҳамчун далели шайъӣ ёфта гирифта шуд ва дӯстов бар асоси қисми 3 моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ҷазо ҷарима ба маблағи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо 1 нишондиҳанда 6 сомонӣ ва ё аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. хабари боздошти ӯ дар ҳоле нашр шуд ки дар тоҷикистон мавсими тирамоҳии даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳ идома дорад. мавсими даъват аз 1 октябр оғоз ёфта то 30 ноябр давом мекунад. ахиран дар тоҷикистон қонун дар бораи хидмати алтернативӣ ҳам қабул шуд ки бар асоси он шаҳрвандоне ки намехоҳанд 2 сол хидмати ҳарбӣ бираванд метавонанд бо пардохти 25200 сомонӣ ба буҷаи давлат ҳамагӣ 1 моҳ хидмат кунанд. маълум нест ки чаро шаҳрванд а ба ҷои расман раҳо кардани бародараш аз хидмат бо пардохти 25200 сомонӣ ба додани 22000 сомонӣ ба ҳайси пора бартарӣ додааст.